дар пайи поин шудани қурби сомонӣ дар бозорҳои шаҳри душанбе нархи баъзе аз маҳсулоти ниёзи аввалия афзудааст. Нархи орд дар бозорҳои пойтахт аз 165 сомонӣ то 200 сомонӣ, шакар аз 5 сомонию 50 дирам то 7 сомонӣ ва равғани растанӣ аз 45 то 55 сомонӣ боло рафт. ин боис шудааст ки бархе аз сокинони шаҳр бо охирин пули ҳамёнашон маводи ғизоӣ захира кунанд. нархи орд 3 даст мегзарад. Вай ауҷа мебера, ӯ одам мегирад, да ман мете. Ман мегирам, да вай мете. Барои ҳамин қимат мешавад. Хай ба ин нарх навоиш ки зиндагӣ кардан наметавонам. Мисол ман ирӯз метавонам, пага наметавонам. Ман 75 дар ҳафтагиам. Пенсия гуфт зиёд мекунем, зиёд накард. Харидем шакар харидем. Чанд аст нархи шакар? Шакар 6.5. Аввал чанд буд? Як ҳафта пеш чанд буд? Як ҳафта пеш 5.5. Боз 6.5. 7 сомонам ҳаст, на? Бо чӣ қимат шудааст? Равған қимат? Ҳамаи чӣ. Ордан ҳамаш. Мегӯянд ки доллар баланд шуда. Доллар баланд шуда ки. Основной ами халқи модан мисол ордай, равғанаш шакар. ҳамино агар арзон бошад мо мисол ягон чи норозигӣ баён намекунем. Вай ки мисол қиматчавон албатта норозием. дар баробари се маҳсулоти муҳими ғизоӣ дар чанд рӯзи ахир ҳамчунин нархи гӯшти ба истлоҳ эронӣ ки нисбатан арзонтар буд ва ошхонаҳои кишвар ва ҳамчунин сокинон аз он харидорӣ мекарданд аз 25 сомонӣ то 31 сомонӣ боло рафт. мисол на гӯшти эронӣ ба доллар меа на ӯ мардак намекумад пил тоҷикӣ намебарад уҷо баъд ами гӯшти эронӣ меовардан 24-50 доллар қимат шидак ози 31 сомон шуда гӯшт. мо аввал 24-25 мехардем 26-27 мефурӯхтем. ози 31 шуда дига наовардастем. Намехаранд. Мардумам гӯшт дига намехаранд. мақомоти тоҷикистон мегуфтанд бо таваҷҷӯҳ ба он ки дар моҳи сентябри соли 2015 маоши кормандони буҷавӣ ва нафақаи бознишастагон бинобар мушкилоти молиявӣ боло бурда нашуд, тамоми талошҳо ба он равона мегардад ки нархи маҳсулот дар бозорҳо мӯътадил нигаҳ дошта шавад. агар маошҳо зиёд карда шаванд, ин маънои онро дорад ки сатҳи таворрум низ метавонад зиёд гардад дар мавриде ки ин афзоиши маош бо афзоиши маҳсулот бо афзоиши маҳсулот пайваст карда нашавад ва дар ин чорчуба фаъолият иҷро карда шуда истодааст ки инфлясия яъне беқадршавии он даромадҳое ки доранд дар сектори иҷтимоӣ таъмин карда шавад, яъне беқадршавӣ коҳиш карда шавад. ҳанӯз мақоми расман далели чунин болоравии маҳсулоти ғизоии аввалияро шаҳр надодааст, вале баъзе аз тоҷирон дар суҳбат бо мо гуфтанд ки болоравии қурби доллар ба афзоиши нархҳо таъсир кардааст. онҳо мегӯянд тамоми маҳсулот аз хориҷ ворид мешавад ва доллар танҳо асъорест ки дар хориҷа мешиносанд. болоравии нархи маҳсулоти ғизоии аввалия дар бозорҳои пойтахти тоҷикистон дар ҳоле ба афзоиши қимати доллар пайванд дода мешавад ки дар бозори сиёҳ $1 то 9 сомонӣ ва аз ин ҳам бештар доду ситад мешавад.